ҳар ҳафта тавассути шабакаҳои телевизиониву радиоӣ ва маҷаллаву газетаҳо аз пирӯзии як нафар шаҳрванди кишварамон воқиф мегардем, ки онҳо тавонистанд бо ҳунару маҳорати худ дар сатҳи ҷаҳони кишвари хешро муаррифгар бошанд. Ин яъне ки рӯз то рӯз шумораи ҷаҳонзебҳои кишварамон афзоиш меёбанд, аммо мо дарёби он намекунем, ки нафаронеро ки ҷаҳонзебҳое ки тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ каме пештар муаррифгар шуданд, барои шумо тамошобинони азиз муаррифӣ намоем. ва бо ин мақсад бароятон дуруд мегӯем тамошобинони азизи телевизиони Сафина ва шурӯъ мекунем нашри навбатии барномаи публисистии Ҷаҳонзебро. ва ин навбат дар меҳмонии барномаамон ҳузур доранд ду нафар варзишгари муваффақи кишварамон. воқеан ҳам он нафароне ки дастовардҳояшон хеле зиёд аст ва чандин маротиба чемпиони Тоҷикистон ва чемпиони Осиёву ҷаҳон гаштаанд ва нафароне ки аллакай унвони дараҷаи устоди байналмилалиро ҳанӯз чанд сол қабл соҳиб гардида буданд. он ҳам аз навъи варзиши таеквондои ТФ ва онҳо чемпионҳои сатҳи ҷаҳонӣ Далер ва Сабина Тураево мебошанд. хуш омадед ба барномаамон. саломат бошед. хуб, то ба алон гарчанде ки бесобиқа нест ҳузур доштани ду нафар дар барномаамон, аммо он саволҳое ки ба шумо пешниҳод мекунем барои ҳарди шумо дахил дорад ва шуморо лозим аст ки бо навбат ба ин саволҳо ҷавоб бигӯед. ва суҳбати асосиамон сари мавзӯи он аст ки шумо дар бораи дастовардҳои сатҳи ҷаҳониятон ҳарф бизанед ва онҳоро барои мо, барои тамошобинон муаррифӣ намоед. вале пеш аз ин мехостем дар бораи фаъолияти варзишии шумо, яъне карьераи варзишии шумо ҳарф бизанем. аз кай боз машғул шудед ба навъи варзиши таеквондо? ман аз синни 7 солагим каратеро сар кардам. аз синни 7 солагим 2 сол карате машқ кардам. баъд солҳои 92 ма 1 сол нарафтам, ягон варзишда машғул набудам. баъди солҳои 93 чунки таеквондо назди хона буд, падарам маро ба таеквондо бурд. ӯ вақтое ки солҳои 92 ман фақат дар хона мешидам, тамошо мекардам кинои Брус Ли, Ван Дам. ӯ вақто ба фақат аз хурдакӣ мегуфтам ки ба падарам, модарам вақте ки ман калон мешавам, ман чемпиони ҷаҳон мешавам. аҳамият намедодам, лекин ҳамихе вақте ки ман ҳамин калимаро мегуфтам, ки худ ман мефаҳмидам, ки ман мехоҳам ҳамин шуда чемпиони ҷаҳон. ҳоли намедонистам ки таеквондо чие, алоҳида кикбоксинг, карате, намедонистам ки кадом соҳа ҳастам. ва вақте ки таеквондо рафтам, беғарзи таеквондо футболам машқ будам, лекин фақат падарам мегуфтам ки таеквондои сахт кап, вале вақтиш ба ту мада раҳмат мегӣ. вақте ки ман якум бор ҷоми Авропаро гирифтам, омадам ба падарам гуфтам раҳмати калон ки шумо маро ҳамин таеквондо бурдем, мондем ки футбол наравам дигар. ба ҳамин хайсини 30 сол шуд ки ман ҳамин варзишда машғул ҳастам. беҳтарин. хуб, Сабина, шумо? сабаби он ки ман ба таеквондо омадам ин вай мешавад ки мо дар оила 4 духтар ҳастем. барои худамонро ҳимоя кардан падарамон ба мо ба секция бурда буд ва беғайр аз таеквондо мо дар хона вай мекардем, тамрин мекардем бо падарам. падарам худашон ҳар сар мехестанд соати 7 музикаро баланд карда машқ мекарданд. мо 4 духтарон дар гирду атрофаш чӣ ки дадам кунам аз хафош такрор карда вай мекардем. вақте ки ба секция рафтем, баъд падарам нигоҳ кардан гуфтанд ки манам ба шумо мебиём ки шумоян бисёртар машқ метон, худатонро ҳимоя карда тавонетон. асосан барои ҳамин мо омадаги таеквондо ки ҳамихел рафтем 4 духтаро машқ карда. аз гуфтаи ҳардуи шумо ҳамин гуна хулоса баровардам ки яъне муҳити хонаводаи шумо ҳама интихоб кардед тарзи ҳаёти солимро ва маҳз ана ҳамин гуна чемпионҳо пайдо мешаванд. ва аввалин мусобиқаатон кай буд? мусобиқае ки дар дохили ҷумҳур мегузашт. ба фикрам солҳои ёки 93 ёки 94. агар 93 ман омадагӣ бошам, 94 якум мусобиқаи ман дар дохили ҷумҳурӣ. хуб, он замон сабқатҳо чӣ гуна мегузаштанд? шумо чӣ гуна мусобиқа мекардед? варзишгарон бисёр буданд? он замон варзишгарон беҳад бисёр буданд ва он замон ман ҳоли иқам тайёр набудам барои мусобиқа. меомадам, баромад мекардам, боям медодам, иқам камака гира мекардам, мерафтам. баъд мехостам ки партом, лекин ҳамин падарам мегуфтанд ки то охира мери, ҳамин варзиша то охира меқапӣ, то чемпиони ҷаҳон нашавӣ, ба гуфти худат намепартоӣ. ва танҳо намун гуфтаҳои падар ҳам
сабаб шуданд ки шумо Сабаб шуданд. то ба Хеле охир сабаб рафтед, шуданд. тарки варзиш накардед. Имрӯз шумо сармураббии дастаи мунтахаби таеквондои ҷумҳурии Тоҷикистон агар мебошед. падарам намешуд ман мепартофтам ҳамин ба фикрам чунки ҳавай ма гуфт ки намепартои то охира меравӣ. яъне ҳавасмандии шумо гуфтаҳои падаратон буд. Бале. Падаратон буд. Бале. аз шумо чӣ Сабина? аз ман падарам якумин мусобиқаи ман дар 2008 сол буд, чемпионати ҷумҳуриявӣ буд. ва падарам ба мо вай мекарданд ки фақат вақте ки мебурӣ ту тарсро бояд аз худат гирӣ, ки тарсат набояд боша. ва мо хеле кӯшиш мекардем. Ба ғайр аз тренировка дар хонаам рафта бо падарам машқ мекардем. Як рӯз зал мерафтем, як рӯз дар хона тамрин мекардем ва кӯшиши хеле хуб медидам. ва аз якум чемпионате ки ҷумҳуриявӣ ман иштирок кардам, ҳама вақт ба кӯшиши падарам, ба кӯшиши мураббиён ва ба кӯшиши худам ҳама вақт дар чемпионатҳои ҷумҳуриявӣ якум ҷо мегирифтам. хуб, аз мусобиқоте ки шумо дар сатҳи ҷумҳур иштирок кардед чӣ хотираҳо доред? Мушкил буданд? Осон буд? вақтҳои мо хеле мушкил буд. солҳои 95-96 рақобат хеле сахт буд. ҳамаи варзишгарон хеле сахт буданд ва он вақтҳо хеле кӯшиш карданд дар кор буд ки барои якум ҷо гирифтан. барои ҳамин ёдам дааст ки ҳамин мо 5-6 рақобат мезанем барои якум ҷо. яъне гуфтанед ки солҳои қабл, яъне баъд аз солҳои 90 мусобиқаҳо, тамринҳо душвортар буд назар ба солҳои давраи истиқлолият. ӯ солҳо синни варзишгарони калонсоло бисёртар буданд. назар ба ҳозир кӯдакҳо наврасҳо бисёртаранд. солҳои 98-99 калоно бисёртар буданд. чунки ҳозир калонон вақте ки мактаба тамом мекунанд бисёри чемпиони ҷаҳоно ки мактаба тамом мекунанд ва ё ягон ба дигар шаҳр мераванд, дохил мешаванд барои ҳамин. ё ин ки завқу шавқашон ба дигар касбу кор аст. ва ба варзиш ҳам бояд аз наврасӣ машғул шуд ба мисли шумо. хуб, Сабина, шумораи духтарон аз он замоне ки шумо ба варзиши таеквондо машғул мешудед чӣ қадар буд, алон чӣ қадар аст? яъне теъдодашон зиёд шудааст? дар вақте ки ман машқ мекардам духтаро хеле бисёр буданд. ҳозир хеле аз пештар дида духтаро зиёдтар машқ мекунанд барои мусобиқа ба иштирок кардани, барои саломатии худаш, барои худашро ҳимоят кардан. шумо гуфтед ки дар оила 4 нафар духтар будем, яъне писар набуд дар оила. дар оила мо писар нест, 4 духтар ҳастем. ва гуфтед ки сабаби ба варзиши таеквондо машғул шуданатон ҳам ин яъне ҳимоя кардани худатон ва падар ҳам низ гуфта буд ки шумо равед тамрин кунед, дар хона писар нест, шумо худатонро ҳимоя кунед. нет, як вай шуда буд ки дар мактаб бисёр ҷанг мекардем. асосан барои ҳамин шудагӣ. баъд вақте ки хоҳарчаи майдаки дошта ба хоҳарам омада фақат гап мезад ки Сабина ҳамаё дар мактаб мезанад. ба падарам аввал як вай шуданд ки духтар шуда ту чихе ҳамаё мезанӣ? ба ман мегуфтанд ки ман худама ҳимоя мекунам ва ё мана мерасанд ман бояд худама ҳимоя карда тавонам ки пага ман мактаб рафта тавонам, ман ба ягон ҷо рафта тавонам натарсида. механдидану ба ҳамун вай шуда, ба ҳамун сабаб шуда мо ба таеквондо омадем. хуб, Сабина, шумо гуфтед ки аз солҳои 2006 шумо ба таеквондо машғул шудед, яъне ин аввалин қадамҳоятон буд дар нави варзиши таеквондо. шумо яъне ки дар даврони истиқлолият ба варзиши таеквондо машғул шудед ва фарқ миёни тамриноти шумо ва далер хеле зиёд аст. хеле зиёд аст. шумо ҳангоми тамрин ба чӣ мушкилот дучор мешудед? вақте ки ман дар 2008 сол ба якачини Тоҷикистон мана қабул кардан, дар он ҷо далер машқ мекард ва хеле духтарои аз ман калон 5-6 сол чемпионои ҷаҳон. вақте ки ман нав омадагим ба рақобати сахт буд байни духтаро, чунки ва ё чемпиони ҷаҳон, ман духтаре ки наврас нав ба якачин омадам. ман рои хе нигоҳ мекардану хай духтараки хе ёш, ман хай ба фикри худам ва ба фикри мураббиёе ки ман ба гап мезадам, ман духтари хурд бошам, қатӣ ва ё баробар ҳам машқ мекардам, ҳам ҷанг ба як баробар мебуромадем. дар мусобиқаҳо баробар ширкат мекардем. баъди ҳамун мана ба мусобиқаҳои ҷаҳонӣ бурдан асар кардам, ба осиёвӣ, чунки мисли ҳамоно, мисли ҳаваё барин баромад мекардам, мисли ҳаваё барин машқ мекардам. вақте ки ман якачин бағалтам далершонам машқ мекардам. ман ино ба нигоҳ карда бисёр духтароро нигоҳ намекардам. писарое ки хеле чемпиони ҷаҳон ҳастанд ва хеле сахт ҳастанд, мисли ҳаваё аз қафои ҳаваё такрор карда кӯшиш мекардам ки ранги ҳамино шавам, ранги ҳамино чемпиони ҷаҳон шавам. ва баъд аз ҳамон чемпионатҳои ман сар шуд.
вақте ки ман якумин бора берун аз шаҳр баромадам, результат ки нишон додам, якумин чемпионати ман дар 2008 сол дар кишвари Қазоқистон буд. 2 тилло ва 2 нуқра ба даст оварда будам. Баъд аз ҳамон чемпионатҳои ман дигар рамхасар шуд. хуб, шумо аллакай гуфтед аз он мусобиқае ки дар сатҳи ҷаҳонӣ ширкат кардед. Шумо чӣ далер? аввалин мусобиқаи ман байналмилалия агар гап занем соли 2000 сар шид. ӯ ҷоми Аврупо буд. 5 нафар рафтем дар ҷоми Аврупо ва якум ҷоро гирифтем. ҷомо овардем ба Тоҷикистон. ёдамда ҳаст и буд то ҳолиам ҳамаи давлатҳо дар бораи ҳамин гап мезанем. Чунки ҳама овардан 20-25 кас 30 кас овардан. Мо ҳамин хеле нигоҳ кардем ки ҳамин 5 касак барои якум ҷо общ команда ё ҷанг намекунанд, рақобат намекунанд. Вақте ки ҳамин мусобиқа рафтем, мо фикр накардем ки якум ҷоро мегирем, ҳамин ҷома мегирем. ҳамин 5 кас 4 та тилло овардем, 1 та нуқра. ай ҳамун мусобиқа ҳамаи сар шуд. Баъди 1 сол чемпионати ҷаҳон рафтем, ҳамин чемпионати ҷаҳон даем якум ҷо гирифтем. хуб, маълум мешавад ки дастовардҳои шумо масалан аз ҳамин навъи варзиши таеквондо хеле зиёд аст ва чун мо маълумот дорем, ҳар сол таеквондочиёни тоҷик мераванд дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ширкат меварзанд ва ҳамин гуна парчамбардори кишвар мегарданд, ҷои якум ишғол мекунанд. фикр мекунам дар таҷрибаи шумо, дар карьераи варзишии шумо ин гуна ҳодисаҳо бисёр буд, яъне ишғол кардани ҷои аввал. ҳар замоне ки шумо масалан мерафтеду дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ширкат мекардед, ҷои аввалро ишғол мекардед, он ҷо суруди миллӣ садо медод, он ҷо парчами давлат парафшон мешуд. шумо худро чӣ гуна эҳсос мекардед он замон? ба педестал ки мебироӣ, ба як фахр пайдо мекунӣ ки ту варзишгар ҳастӣ. Ман ба фикри худам ки ман зан ҳастаму ба ҳамин ҷону ваям тавонистам парчами Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ боло бардорам. Ва ин як фахр ҳаст, на танҳо ба фикрам барои ману, барои давлати мо ки парчаи мо боло мебардорад ва гими Тоҷикистонро ҳамаи шаҳрвандои дигар гӯш мекунанд ки мо духтар шуда парчами Тоҷикистонро боло бардоштем. вақте ки якум ҷо мегирӣ, ҳамин болои педестал ранги ҳисабидан гуфт мебироӣ, ҳамин фахр мекунӣ, ҳама чӣ бо вақте ки вақт мегзарад бо ҳамин ёд мекунӣ, бо мефорад бо як бори дигар баромад кунӣ. вақте ки бо баромад мекунӣ, ту мефаҳмӣ ки ҳамин чиз аз ин эҳсос дигар эҳсоси болотаре нест. аз ин эҳсос дигар эҳсос нест. беҳтарин. ва мо низ орзуи онро мекунем ки ба мисли шумо варзишгарони тоҷик ҳамин эҳсосро зуд дарк кунанд, бифаҳманд. яъне эҳсоси зӯра.
масалан меравед кишварҳои аврупо, кишварҳои осиё, амрико, он ҷо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат мекунед, рақобати дигар варзишгаронро мебинед аз дигар кишварҳо, чӣ гуна хулоса мебароред? Оё имкон аст ки бигӯем ки масалан таеквондочиёни тоҷик масалан зуру бозуяшон қавитар аст нисбат ба варзишгарони дигар кишварҳо? вақте ки ту меравӣ ва мебинӣ ки чӣ хел дигар варзишгарон нигоҳ мекунанд, ҳамин қувваза нигоҳ мекунанд, диққати ки мебироянд, мебинанд ки Тоҷикистон ва ёрам тарз доранд, чунки ҳамин Тоҷикистон топ 3 фақат медорояд охир он вақто. Ва ту мефаҳмӣ ки ту фахр мекунӣ ки ҳамин дигар давлатҳо мебинанд ва метарсанд ки ҳамин қати Тоҷикистон набироянд. яъне тарсашон аз он аст ки аллакай медонанд, қаблан медонистанд ки варзишгарони тоҷик низ боқувват ҳастанд. Нисбат ба дигар давлатҳо боқувватанд. вақташ ба чуваки спортсменҳои хеле бақувват буданд. Якташ аз он Далер Тюраев аст, ранги далерҳо бисёр буданд. Хеле вақте ки ман якачин ба машқ мекардам, дар чемпионатҳо нигоҳ мекардам баромадшона, ман фахр мекардам ки мо ҳам хали тоҷик бачаҳое ки дорем ки ҷои аввалро ишғол мекунанд ва ягон тарсе надоштанд. ана ҳамон беҳтарин варзишгаро обрӯи Тоҷикистонро бардошта омадагӣ, фақат ҷои якум ба вақте ки ҳозина мо баромад мекунем, дигар варзишгарои мо баромад мекунанд, мебинанд Тоҷикистон чӣ хеле ки Далер гуфт, метарсанд рост. Чуваки аз вақташ ино ба қувват омадагӣ. Хуб, Далер, фарқ байни таеквондо ИТФ ва ВТФ дар чист? Таеквондо ВТФ ва ё дастхати руда намезананд. Ахсан ва ё фақат поча хати кор мекунанд. Аз они мо бошад, ҳам дастам поча. Ин аст фарқият. Фарқ байни мусобиқаҳо чӣ гуна аст? Баъд ва ё намуди олимпиян. ВТФ намуди олимпӣ. таеквондо. ИТФ олимпӣ не. ва як чи ҳаст ки мо дар таеквондо аз 7, 8, 9 намуд баромад мекунем. На танҳо як ҷанг, техника. мо аз 7 ё 9 намуд баромад мекунем. Ҳаст ки Далер мана худаш баромад кардагӣ 7, 9 намуд баромад мекунем ва ҳар як чемпионате ки мерем ҳама мепурсад чӣ ба шумо 4-5 та медал мебаред? Мо 4-5 та медал барои меҳнат мекунем ва кӯшиш мекунем ки аз ҳар якташ мо медал бирем ва мо хеле тамрин мекунем, як сол боз, ним сол ва аз ҳар якташ ним соат аин бай мекунем, кӯшиш карда ва тамрин мекунем. ва дар чемпионат вақте ки мо мерем якумаш баромад кардем, агар медал шуд нашуд ай дуюмаш. Мешавад ки ҳам ки дар чемпионат аз 7 ё ки намуд баромада мекунем, аз намуди тили, аз намуди спарринг. Мешавад ки аз ягонташ намегирӣ. Мешавад ки якташ ки нашуд, аз дуюмгиш кӯшиш мекунӣ ки инҷаш ба нашуд, инаш ба баромад кунӣ. Мағлуб нашуда ва кӯшиш кардан дар аз дигар намуд ба баромад карда ба медал бармегардем. Яъне варзишгарон таеквондочиён кӯшиш мекунанд ки масалан аз ҳар мусобиқае ки дар он иштирок мекунанд ҳаддиақал аз як нав, аз як намудаш бо медал ба Тоҷикистон баргарданд. Яъне дасти холӣ набиёянд. ва на ҳар кас аз 7 намуд баромад мекунад. Ин он вақт баромад мекард Далер Тюраев, Далер Сайфиддинов, Алишер Ахмедов, Зияев Рустам, спортсменҳои хеле ки ба қуввату зур ки метавонистанд ҳамин чизро қабул кардан, метонистагиёш мекард ва на ҳама аз 7 намуд баромад, ин метонистагиёш ва охалиёш ози кам шудагӣ. Ирам як чизе ки хин 7 намуд, чунки ту намедонӣ ирӯз ту баромад мекунӣ, ҷанг мекунӣ, ягон травма мегирӣ, пага ту наметавонӣ дигар намудро баромад кунӣ. барои дар 7 намуд дар як замон иштирок кардан, машқу тамрин кардан ё ки дар мусобиқаҳо ширкат варзидан энергия зиёд сарф мешавад. Инашам бо травма мешавад. Садама бо нигоҳ накарда ба ҳамоно кӯшиш карда ба медал баргардем, гуфта ҳамин кӯшиш мекунем. Беҳтарин. Зеҳни шумо бар ин варзишгароне ки нигоҳ накарда ба он ки оё он намуди варзиш душвор аст ё ин ки мушкилиҳои худро дорад, боз ҳам кӯшиш мекунед ки дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ширкат карда обрӯу нуфузи Тоҷикистонро баланд бардореду шаъну шарафи миллати худро. Хуб, аз мусобиқаҳое ки масалан бароятон бигӯем ки беҳтарин буданд, аз мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҳарф бизанем, чӣ гуна буданд? аз они ман 2011 дар Кореяи Шимолӣ вақте ки чемпионати ҷаҳон буд, чунки 2009 сол ба ман финалда ба рақобати ман аз Кореяи Шимолӣ буд
вақте ки тамом шуд, ман медонистам ки ман вай буридам, леки афсус олимпиадро ба вай доданд. Баъди мусобиқа ман биромадам, вақте ки хона омадам дидам, ами ҳамаи записома дидам, тамошо кардам, 72 ман буридам. Ман ҳисоб кардам ҳамаша, на я худи ман, я чанд кас будем, ҳисоб кардем, дидем, баъд фаҳмидам ки хай ҳами хеш шуд. Баъди 2 сол ҳами чемпионати ҷаҳон дар худи Кореяи Шимолӣ гузашт. Бо ҳаваи Кореяи хати ман биромадам. Вай худаш чемпиони ҷаҳон 2009 сол шудагӣ хати ман биромад. Дар вақти асосӣ гирифтан, вай дар даст бардоштан, лекин бо ҳамихе кардан. Гирифтан кашида, вай чунки вай чемпиони ҷаҳон, ай ҳама варзишгари сахт дар Корея ҳавай буд. Вай даста бардоштан, мо протест додем, протеста буридем, чунки протест вақте ки протест метиҳем, унҷо нигоҳ мекунанд записи, бо нигоҳ мекунанд. Бурид вай варзишгариё ки не тамошо кардан, фаҳмидан ки ҳо унҷо да вай набурид. Ман буридам, лекин мо да ничия додан, як раунди дигар мондан. Ва аввалаш худо ба шукр мегӯям ки ман вай тонистам буридан. Ҳеҷ вақт аз ёдам фаромӯш намекунам ки ҳамихе як вақт нигоҳ мекунам ки гирди ман ҳама ҷамъ шудагӣ, ҳама фақат бои ман тамошо. Ба фикрам ҳами ай ҳама чемпионати муҳимтарини ман ба ҳами 2011 буд. дар ҳамон чемпионате ки далер гап мезанад, ман ҳам иштирок мекардам. Аз намуди тил байни духтарон якум ҷо гирифтам ва ба ман хеле қиин буд. Ман боварӣ надоштам ки ман рақиби худамро ки аз Корея аст ва на ҳар кас мебуранд ваё, чунки теквондо дар давлати ҳамон вай шудагӣ, рушд ёфтагӣ ва қиин буд ваё буридан. Ва вақте ки дасти манро боло бардоштан, ман ҳатто хурсандӣ кардагӣ нестам. Боварӣ надоштам. Чунки 3 бор пешаими 2008, 2009, 2010 то финал вай Кореяда бой додагӣ буд. 2011 ам финал. Финал ки буд, ба вақте ки дасти манро бардоштам, ман бовариам надоштам. Вақте ки мураббии ман қучоқ карду, табрик кард, баъд ба худам омадам ки ман тавонистам. Ва якумин чемпионати ман буд ки ман рақиби худамро буридам, чемпиони ҷаҳон шудам ва бо 2015 сол шавҳар кардам. 4 сол машқ накарда будам. баъд аз таваллуди фарзанди якуминам дар чемпионати ҷаҳон рафта баромад карда будам. 2015. Да. Хуб, тамошобинони азиз, як сирро бояд кушод ки Далеру Сабина як ҷуфти муносибанд, онҳо издивоҷ карда буданд, онҳо зану шавҳаранд. Барои ҳамин ҳам масалан Далер на фақат ҳамчун мураббӣ, балки ҳамчун як нафар шавҳари содиқу боирода метавонад ки ба ҷои Сабина ҳам ҳарф бизанад. Аз ҳама дастовардҳо ва мусобиқаҳои ӯ бохабар аст. Хуб, шумо гуфтед як фарзанд доред алон. Масалан ӯ чӣ гуна қабул мекунад ба варзиш машғул шудани шуморо то ба алон? 2 фарзанд дорем. 2 фарзанд дорем. 2 фарзанд дорем. Соли 2015 як фарзанд олӣ буд. Ки дар чемпионат иштирок кардам ба ҳамон фарзандам 5 моҳ тамрин карда ба чемпионат ман хеле кӯшиш мекардам ва қиин буд бо фарзанд машқ кардан, чунки дар 2011 фарзандам набуд, ман фақат меҳнатам фақат вайба буд. Тамрин фақат як самт равона шуда будед, он ҳам инҷа буд. Вақти 2015 сол ба фарзандам буд. Шавҳарам ман нигор кардан, авқот кардан, дар корхонаҳо як бор кардан. Ҳама чиз дар ман буд. Худо ба шукр ёрдамчиён бисёр буданд. Далер Аяш, Аи худам, хоҳаракҳои худам ки 3 кас мебиён ёрдам мекарданд. Ба чемпионат хеле қиин буду, но рафта вақте ки ман баромад кардам, вақте ки ман спискаро дидам ки ҳама чемпионаи ҷаҳон ҷамъ шудагӣ, ба ман як ваҳима ғалтид ки ман аввал хеле тарс надоштам. Аввал бо боварӣ мебиромадам бар мусобиқа. Тамриноти зиёд карда будед қабул? Да. Вақте ки ман биромадам, ба Далер ба ман хеле дастгирии сахт мекард. Ба ман як гапаш ба ман хол шуд ки ман боварӣ карда туя ба ҳамин теквондо борроӣ кардам ки ман медонистам ки ту метавонӣ. Ба ҳамин гапҳои вай ман як боварӣ худам ба кардаму баромад кардам. Ба 6 рақиб буд, 5 рақиба ман мағлуб сохта ва ҷои аввалро вақте ки ман гирифтам, шавҳарам ачоқ кардаму ба як ҳам гирия мехоҳам кардан аз хурсандӣ. ҳам боварим нест ки ман модар шуда дар чемпионати ҷаҳон баромад карда, ҷои аввалро шомда будам. 4 сол машқ накарда. 4 сол машқ накарда. Хуб, ин охирин мусобиқаатон буд? Не, баъд аз он бо мусобиқаи дигар. мо 2 моҳ пеш омадаем. Охирин чемпионати ман ки ин дар 2 моҳ пеш буд, дар кишвари Болгария баргузор гашт чемпионати ҷаҳон.
ман байни калонсолон баромад мекунам. Аз намуди тил ки баромад кардам, вақте ки рӯйхатро ман дидам, дар он ҷо чемпиони ҷаҳон духтар якумин рақибам ҳамон буд. Ман як воима вай шудам, воима қабидам ки чемпиони ҷаҳоне аст. Хеле тарс доштам. Вақте ки ман буридам вайро, баъд аз он Далеров президент федератсия файрод кард ва мегӯяд ки Сабина сеюмдан аст. Ва ман ҳамиқа соле ки аз 2008 баромад мекунам то 2019 сола ман якум дан ҳастам. Аз якум дан баромад мекардам ва 3 карат чемпиони ҷаҳон ҳастам. Дар ин чемпионат бошад ба ман мегӯянд ки ман сеюм дан мана дисквалифитсировать кардам. аз мусобиқа маҳрум кардан шуморо. Вақте ки Далер мепурсад ки чӣ хел ки Сабина ҳамиқа сол баромад мекунад, чемпиони ҷаҳон аст, ин сеюм дан надорад. Баъд вақте ки мо мефаҳмем, аз болои ман протест навистаги одам ва ман бемедал мондам. Ин якумин чемпионати ман буд. Баъд аз он ман аз дуюм намуд баромад кардам. Аз дуюм намуд баромад карда, вақте ки нуқра ба даст овардам, ман ба он пеш одам омадам, гуфтам ки ҳамаи коре ки шумо кардед, ин шумо кардед, ки ман бемедал мондам. Аз якумин чемпионате ки 2008 сар шудагӣ то 2019 ман ягон бор бемедали тилло намемардам. На танҳо ки ин сустигарӣ вай. Ман қати бачаҳо истода машқ мекардам. Духтаро вақте ки машқ мекарданд духтар ба духтар, ман ба бачаҳо машқ мекардам. Ман боварӣ доштам ки дар ин чемпионат ман на танҳо якта тилло ва 2-3 метавонам нигоҳ накарда ба фарзандомам гирифта мерафтам ба машқ. Мо сборе гузашта будем, фарзандои манам қати ман буданд. ҳамино ман ба халал нарасонда ман хеле хуб тайёрида будам. Вақте ки ман фаҳмидам ки ман аз мусобиқа маҳрум кардан, хеле қиин буд инро қабул кардан. ин гуна ҳолатҳо мешавад. Ин як таҷрибае мешавад барои шинохти инсонҳои гирду атроф, барои нафароне ки минбаъд бояд оянда бо онҳо чӣ гуна рафтор кард. Хуб, Далер, шумо ба ҳайси муовини федератсияи таеквандои ТФ ҷумҳурии Тоҷикистон алон ки кору фаъолият доред, дар мусобиқаҳо низ иштирок мекунед ё ин ки ҳамчун мураббӣ иштирок мекунед? Охирон бор дар мусобиқа соли 2017 сол баромад кардам. То ҳолиам метонам, лекин ба сабаби ки ман ҳам мураббӣ, ҳам варзишгар камтар мада хидмат меғалтад, чунки беғайр за ҳамин ман бояд кор кунам. Барои ҳамин ман бас кардам яъне барои пешрафти масалан варзиши таеквондо дар ҷумҳурии Тоҷикистон. шогирдои худам мекунам. Ҳамчунин барои тарбия кардани насли наврас. Бале, дуруст. Хуб, то андозае бо шумо суҳбат кардем атрофи дастовардҳоятон, атрофи навъи варзиши таеквондо, атрофи масалан карьераи шумо. фикр мекунам барои тамошобин ҳам ин як суҳбати хело ҳам гуворо хоҳад буд. бароятон ташаккур мегӯям ки даъвати моро пазируфтед ва дар наворе ки аз мусобиқаҳои шумо аст, он мусобиқаҳое ки дар сайти ҷаҳони шумо иштирок кардед, боз муфассалтар барои бинандаҳо маълумот медиҳем. пас аз тамошои як навор бармегардем сари суҳбатамон. моро ҳамроҳ бошед. воқеан ҳам боиси ифтихор аст ки имрӯзҳо тамоми шаҳрвандони мо чӣ дар алоҳидагӣ ва ё чӣ гурӯҳ ба варзиш машғуланду обутоби бадан мекунанд. машғул шудан ба варзиш агар барои баъзеҳо фақат баҳри ҳифзи саломатӣ бошад, барои аксарият кайҳост ки рафиқи ҳаёту зиндагиашон гардидааст ва онҳо бо ин роҳ, яъне касбан ба ин ё он навъи варзиш машғул шудан ба муваффақиятҳои бузург ноил гардиданд. барои ин гурӯҳи варзишгарон муваффақияти бузург ин муаррифгари миллату давлат хориҷ аз кишвар будан аст ва он ҳам бо иштирок дар мусобиқоти гуногуни сатҳи ҷаҳонӣ бо касб кардани зинаҳои аввал. ин гуфтаҳо хоси ҷуфте аз варзишгарони машғулшаванда навъи варзиши таеквондоро мебошад. яке Сабина Тураева ки нигоҳ накарда ба он ки як ҷавон духтар аст, чандин маротиб бо ҳунару маҳорати варзишии худ тавонистааст ки кишвари хеш Тоҷикистонро дар сатҳи байналмилал маърифгар бошад. ин гуфтаҳоро унвонҳои зерин 3 карат чемпиони ҷаҳон, 10 карат чемпиони Осиё, чемпиони ҷоми ҷаҳон ва зиёда аз 15 маротиб чемпиони Тоҷикистон будан тасдиқ мекунанд.
дар мавриди он ки Далер Тураев дар чӣ гуна мусобиқот иштирок кардааст аз суҳбат огаҳӣ пайдо кардем, аммо ба чӣ дастовардҳо ва унвонҳо ноил гаштанашро алон мефаҳмем. Далер Тураев ки алон ҳамчун муовини Федератсияи таеквондои ТФ Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад, барои то ба ин зина расидан хеле ва хеле заҳмат кашидааст. ӯ то ба ҳол 4 карат чемпиони ҷаҳон, 13 карат чемпиони Осиё, 10 карат чемпиони ҷоми Аврупо, чемпиони ҷоми ҷаҳон ва зиёда аз 23 маротиб чемпиони Тоҷикистон аст. хулас ҳамаи талошу заҳмату меҳнатҳои Далеру Сабина баҳри тарғибу таблиғи тарзи ҳаёти солим онҳоро ба он оварда расонид ки ба рӯйхати беҳтарин варзишгарони тоҷик шомил бигарданд. ҳамчунин Далеру Сабина ҳар ду устоди варзидаи дараҷаи байналмилалӣ ҳастанд. Ин ду варзишгар ҳамачиро доранд, соҳиби эҳтироманд, соҳибмақоманд ва муҳимтар аз ҳама соҳиби оила ки онҳоро хушбахттарин ҷуфти варзишгар гардонидааст. барои Далеру Сабина касби муваффақиятҳои навбанав мехоҳем, чаро ки онҳо дар ин масир то ба охир хоҳанд рафт ва барояшон мегӯем ки шумо Далеру Сабина бо ҳунару маҳорати варзишиятон ҷаҳонзеб ҳастед. бозам баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи ду нафар варзишгари муваффақи кишварамон Сабина ва Далер. хуб, Сабина ва Далер, мо атрофи дастовардҳои шумо суҳбат кардем ва фикр мекунам ки аз наворе ки алон барои бинанда пешниҳод кардем, онҳо низ маълумоти кофия бардошт кардан аз ин навор. чӣ боз бояд бигӯем ки масалан шумо нагуфтаеду мо бишнавем? аллакай ҳама чизро гуфтем ва ташаккури худамро мехоҳам расонам ба Кумитаи ҷавонон ва варзиш. Ба мо дастгирӣ карда, моро бар чемпионати ҷаҳон равон кардан. аз тарафи федератсияам ҳамихе ба Кумитаи ҷавонон ва варзиш раҳмати калон мегӯем ки дастгирӣ кардан чанд нафари мора ва ваё аз тарафи мо ваёрам бе медал баргашта наомаданд. яъне тавонистанд дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ Тоҷикистонро муаррифгар бошанд. саломат бошед. хуб, орзуи онро мекунем ки минбаъд низ ҳамин гуна раведу дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ дар кишварҳои хориҷ Тоҷикистонро муаррифгар бошеду дасти холӣ боз ҳам барнагардед. андак барномамон ба охир мерасад, вале пеш аз анҷоми барнома як бахши дигар дорем ки аз 5 савол иборат аст, вале чун шумо имрӯз дар меҳмонии мо ҳарду иштирок кардед, ба шумо 5 савол не 7 савол медиҳем. ин саволҳо бояд бигӯем ки каме кунҷковона ҳастанд, аз мавзӯъ берун ҳастанд ва шуморо лозим меояд ки ба онҳо кӯтоҳ ҷавоб бигӯед. тайёред шумо? хуб, саволи аввалро ба кӣ диҳем? ба Сабина. ба шумо? бигузор ба шумо. хуб, Далер, шумо бо Сабина бо ишқ издивоҷ кардед ё ҳамин гуна ба як дид хостгоҳ равон кардед? Не, бо ишқ. бо ишқ? беҳтарин. хуб, саволи дуюм ба шумо Сабина. боре ҳам фикр карда будед ки баъд аз издивоҷатон агар Далер дар кадом як кишвари хориҷ кору фаъолияти зиндагӣ мекард, шуморо бо худ мебурд ё не? бале буд, чунки мо баъд аз шавҳар карданам манро Америка бурда буд, ба як ҷои зиндагӣ карда будем. беҳтарин. хуб, саволи дигар ба шумо Далер. бароятон барои Сабина мураббӣ будан осон аст ё ин ки шавҳар будан? ҷавоби ман ягона шавҳар будан осон аст. яъне мураббӣ будан барои шумо душвор аст? душвор аст мураббӣ. барои Сабина. хуб, саволи дигар. Сабина, боре ҳам дар саратон фикри тарк кардани варзиш омада буд? вақте ки ман шавҳар карда шудам, баъд модарам гуфтанд ки дигар тамом, машқ намекунӣ, тамрин намекунӣ, ба зал намеравӣ, ту бояд фақат шавҳарата донӣ, хонаи шавҳарата донӣ, падару модараша донӣ. ман ба фикри худам вай кардам ки ман дигар машқ намекунам. баъди фарзанддора шуданам, баъд Далер бо худаш кашода карда бурда буд. яъне ин гуна ҳолат буд. хуб, Далер, орзуе доред ки амалӣ нашуда бошад? оле дорам орзуе ки нашудааст ва насиб худо хаҳад ба худо мегӯем ки ҳамин орзу тезтар амалӣ шавад. намепурсем ки чӣ гуна орзу аст, шояд орзу махфӣ бошад. хуб, Сабина, саволи навбатӣ ба шумо. худро бештар дар зиндагӣ муваффақ меҳисобед ё ин ки дар варзиш? ба фикри худам ҳам дар зиндагӣ, ҳам дар тамрин, дар варзиш хеле фаъол ҳастам. беҳтарин, яъне муваффақ ҳастед. хуб, саволи охире ки ба шумо пешниҳод мекунем ба ҳар ду шумо дахл дорад ва савол ҳамин гуна аст. дар зиндагӣ кумири худ
киро меҳисобеду дар варзиш киро? дар зиндагӣ ба фикрам ҳар як писаре ки калон мешавад кумири вай падар мешавад. Дар варзиш чӣ? дар варзиш ай майдаким фақат Брюс Ли буд. ҳозир кумири ман ба фикрам вуҷуд надорад. Худатон кумири худат дорад. аз он сабаб ки муваффақ ҳастед. хуб шумо? дар варзиш бошад талерон мебошанд ки ман мисли ҳамоно мехостам, кумирои ман буданд, мехостам мисли ҳамоно чемпиони ҷаҳон шавам. дар зиндагӣ бошад падару модари ман. беҳтарин. ташаккур бароятон, барои он ки дар ин бахши ба саволҳои мо ҷавобҳои самимӣ додед. дар умум бори дигар барои шумо миннатдории худро мерасонем ки вақт ҷудо кардеду омада дар барномаи ҷаҳонзеб иштирок кардеду атрофи дастовардҳои касб кардаи худ аз сатҳи ҷаҳонӣ барои мо қисса гӯшудед. ва чун анҷоми барнома фаро расидааст, бояд ҳаминро бигӯем ки телевизиони Сафина ҳамин гуна иқдом гирифтааст ки ҳамаи он нафароне ки новбаста аз он ки дар кадом соҳа кору фаъолият мекунанд, муҳим барои мо он аст ки шумо тавонистед дар сатҳи ҷаҳонӣ Тоҷикистонро бо ҳунару маҳорати худ маърифгар бошед, парчамбардори миллату давлат бошед. ба ин хотир телевизиони Сафина ба шумо диплом тақдим мекунад. дипломи аввал ба шумо Сабина. раҳмати калон. саломат бошед. ва дипломи навбатӣ ба шумо. раҳмати калон. саломат бошед. раҳмати калон барои даъват кардагӣ ба телевизиони Сафина хеле миннатдорем ва ҳаракат мекунем ки ҳамин шогирдои худмона дар дигар давлатҳо Тоҷикистони худмона муаррифӣ кунанд. яъне ба ҳамин роҳ онҳоро низ тарбия кунед. тарбия кунем ва кӯшиш мекунем. сарбаланд биёнд. беҳтарин. ташаккури зиёд барои таклиф карданатон. мо хеле хурсанд ҳастем ки варзишгарои беҳтаринро дар муаррифӣ мекунанд ба миллати худамо ки дар чемпионатҳои ҷаҳон рафта иштирок карда ҷои аввалро ишғол менамоянд ва парчами Тоҷикистони худро дар арсаи байналмилалӣ боло мебардаанд. муваффақият мехоҳам барои шумо. ба шумо низ муваффақият мехоҳем ва аз ин дида зинаҳои болотар соҳиб шавед. ин таманнои мо аст. саломат бошед. бинагони азиз, ёдовар мешавам ки дар меҳмонии барномаи навбатии мо ҳузур доштанд ду тон аз чемпионҳои сатҳи ҷаҳонӣ, варзишгарони муваффақи кишварамон Далер ва Сабина Тураевҳо. бори дигар хушомадед мегӯем шуморо. ҳамин ҷо барномаи публисистии ҷаҳонзеб ба охир мерасад ва инро фаромӯш насозед ки тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.